салом бинандагони арҷманд. барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро манзури шумо мегардонем. дар нашри навбатӣ барномаи имрӯза вобаста ба ҷиноятҳои одамкушӣ, интиқоли ғайриқонунии воситаҳои нашъатдор, қаллобӣ, дуздӣ ва дигар кирдорҳои зиддиқонунӣ ки аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ошкор ва пешгирӣ карда шудаанд, метавонед барои худ маълумот пайдо кунед. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. дар доираи як амалиёти оперативӣ кормандони раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ ҳадафи ҷинояткоронаи як гурӯҳ нашъатҷалобонро барбод доданд. ҳангоми боздошт 175 килограмм воситаҳои гуногуни нашъатдор ва 1501 адад ҳабҳои сахттаъсири экстази аз гумонбарон мусодира гардид. ҳамкоронамон майёри милисия Эҳсон Абдуллозода аз боздошти нашъатҷалобон гузориш омода кардааст. зарару зиён ва хатари воситаи нашъатдор ба саломатии ҷомеа агарчи барои ҳамагон маълум буда, қонунгузории тамоми кишварҳо интиқол ва паҳн фурӯши ғайриқонунии ин маводи заҳрогинро қотиёна манъ намуда, ҷавобгарии ҷиноятӣ сангин ва ҳатто дар бархе кишварҳо ҳукми қатл барои ин шакли ҷиноят пешбинӣ шудааст, вале гурӯҳҳои муташаккили нашъатҷалоб ҳанӯз барои ба даст овардани манфиат ба ин шакли ҷиноят даст мезананд. мубориза бо интиқол ва муомилоти ғайриқонунии ин маводи хатарзо яке аз самтҳои асосии фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳисоб рафта, кормандони вазорати корҳои дохилӣ ба таври шабонарӯзӣ дар ин самт фаъолият мебаранд. дар натиҷаи доир намудани як қатор чорабинии оперативӣ ҷустуҷӯӣ, кормандони раёсати амнияти дохилии вазорати корҳои дохилӣ як гурӯҳи муташаккили нашъатҷалоби трансмиллӣ дар ҳайати 5 нафарро муайян ва 2 нафар аъзоёни гурӯҳро бо миқдори махсусан калони воситаи нашъатдор дастгир намуданд. гурӯҳи муташаккили ҷиноятиро 2 нафар ки дар хориҷи кишвар қарор доранд роҳбарӣ намуда, боздоштгардидагон аъзоёни гурӯҳ Деҳқонов Олимҷон Юсуфҷонович соли таваллудаш 1984 ва Ҷуреев Алишер Шавқатович соли таваллудаш 1979 сокинони ноҳияи Бобҷон Ғафурови вилояти Суғд дар дохили ҷумҳурӣ ба интиқоли воситаи нашъатдор аз шаҳри Душанбе ба ноҳияи Бобҷон Ғафуров ва сипас ба сарҳади кишварҳои ҳамсоя даст доранд. аъзои дигари гурӯҳ Шукуров Абдукамол Рауфович соли таваллудаш 1978 сокини ноҳияи Бобҷон Ғафуров ки ӯ низ дар интиқоли воситаи нашъатдор даст дорад, дар Кофтуков қарор дорад. ҳангоми боздошт аз ин гурӯҳи нашъатҷалоб 68 килограмм воситаи нашъатдори нави ҳашиш, 7 килограмм афюн ва 1501 адад ҳабҳои сахттаъсири экстази МДМА ҷамъ ба миқдори 80 килограмм воситаи нашъатдор дарёфт ва мусодира карда шуд. мо ҳамаи маводи мухаддираро ба роҳбари ҳамуно мегирифтем, ҳамуно чизе мегуфтанд, ҳамун корро мекардем. ай фаровон бурдем ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва пинҳонгоҳи махсус дар хонаи ин одам ҷо карда будем, ҳамҷо ба ҷо кардем. як миқдорша мегуфт ки гира мошин дамон боло да бурор, боқимондашамон гап мезанем мегуфт, мо ҳамин мошина мегирифтем, мезадем, мебуровардем боло, мегирифтам, мебурдам. дар умум як бор 63 килограмм, дуюм дов 82 килограмм воситаи нашъатдор ҳашиш ба сарҳади Қирғизистон мебурдаги будем. Алишер Қатӣ Камол омад дар хона гуфт ки ҳамин нашаҳоро дар хона дуруст кунем. ман баъд розӣ шудам, хай хона як таъйин кардем, ҳамонҷо ҳамаша пинҳон кардем. гурӯҳи ҷиноятӣ дар манзили истиқоматии Деҳқонов Олимҷон воқеъ дар ноҳияи Бобҷон Ғафуров махфигоҳ ташкил намуда, воситаи нашъатдорро дар он ҷо пинҳон мекарданд ва сипас ба фурӯш мебароварданд. аъзоёни гурӯҳ воситаи нашъатдорро бо супориши роҳбарони гурӯҳ аз назди бозори фаровони шаҳри Душанбе аз воситаи нақлиёти боркаш дастрас намуда ба ноҳияи Бобҷон Ғафуров интиқол медоданд. аз нишондоди боздоштгардидагон бармеояд ки ин бори аввал нест ки гумонбаршудагон ба интиқоли воситаи нашъатдор даст задаанд. вобаста ба ҳолати мазкур бо дастрасии моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида дар пешбурди тафтишот қарор дорад. барои дастгир намудани аъзоёни гурӯҳи ҷиноятӣ корҳои ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда шудааст. бо доир намудани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашъатдори вазорати корҳои дохилӣ низ 2 нафар паҳнкунандаи воситаҳои нашъатдорро боздошт намуданд. шарҳи бештар дар гузориши навбатӣ. нашъатҷалобон барои паҳну фурӯши воситаи нашъатдор аз ҳар роҳ восита истифода карда мехоҳанд ин маводи заҳрогинро ба фурӯш бароварда манфиат ба даст оранд. ба мушоҳида мерасад ки вақтҳои охир барои нафт додан ба дасти кормандони милитсия
این گروه‌های جنایتی از شبکه‌های اجتماعی اینترنتی و کارت‌های خارجی استفاده می‌کنند. در نتیجه دور نمودن چهاربنای اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان شعبه مقاومت به پنجشنبه وسطای نشادر طریق شبکه علاقه الکترونی رئیست مبارزه ضد گردش غیرقانونی مواد مخدر وزارت کارهای داخلی یک دلیل خرید وسطای نشادر توسط چنین علاقه اجتماعی آشکار کرده شد. در نتیجه 2 نفر давидян сироҷ сергеевич сол тамомидаш 1998 сокини ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ки ба ҳайси бармен дар тарабхонаи абсин фаъолият мекунад ва насимов пайрав холмуродович сол тамомидаш 1991 сокини ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе дастгир карда шуданд. гумонбаршудагон истифодабарандаи воситаи нашадор буда тариқи алоқаи телеграм бо маблағгузорӣ ба кортҳои хориҷӣ ба таври хатчӯб ба исилоҳ закладка воситаи нашадори метамфетамин кристалл харидорӣ намуда дар баробари худ истифода намудан ҳамзамон ба фурӯш мебароварданд. як сол шид маводи психотропӣ метамфетамин кристалл истифода мебарам. бо муддати 5-6 моҳ шуд ки кай ёфтем ҳардуямон истифода мебарем, наёфтем ҳеҷ як. номерои сайта ёфтум ака через телеграм заказ кардам 1000 сомон гузарондем 1,5 грамм кристалл гирифтем ака. ай 33 микрорайон рафтем гирифтем ака. ҳангоми кофтков аз номбурдагон як миқдор шинави воситаи нашадор дарёфт ва мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати давидян сироҷ ва насимов пайрав бо дастрасӣ моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда дар пешбурди тафтишот қарор дорад. даромади пулӣ ба даст овардан аз хизматрасониҳои фолбиниро сеҳргарони навбатӣ ки иқоматкунандагони ноҳияҳои кушониён, қубодиён ва шаҳри кӯлоб мебошанд анҷом медоданд. бо гирифтани маълумоти милитсия дар бораи ин гуна хизматрасонӣ онҳоро дастгир ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намуд. гарму хунук кардани муносибатҳои оиладорӣ, пешгӯии тақдир, бахткушоӣ ва ба ҳамин монанд кирдорҳои авомфиребона ки дар меҳвари он маблағи пулӣ ба манфиати молӣ меистад ба ҳуқуқвайронкунандагон нисбат дода мешавад. полковники милитсия Офоқи Қодириён маълумоти бештар дорад. дар замони таҳаввулотҳои нав бархурди тамаддунҳо мо бояд бештар талош кунем ки арзишҳои миллии хишро аз таҳдиду хатарҳои зиёноварӣ ҳифз карда тавонем ва ҳамагон ҳарчи бештар ро ба илму маърифат биёварем, чунки омили наҷотбахши инсоният танҳо дониш омӯхтан аст, на дунболи хурофотпарастӣ тохтан. имрӯзҳо мутаассифона ҳолатҳое пеш меоянд ки боиси нигаронии аҳли ҷомеа гаштааст ва дар ин раванд нафароне ҳам пайдо мешаванд ки бо суистифода аз дину оин мардумони содаву зудбоварро ба умқи фиребу найрангҳои худ тела дода онҳоро манбаи даромаду рӯзгузаронӣ қарор медиҳанд. дар доираи амалиётҳои оперативӣ санҷишӣ кормандони милитсияи вилояти Хатлон дар ноҳияҳои Кӯшониён, Қубодиён ва шаҳри Кӯлоб чанд нафар аз шаҳрвандонро ҳангоми машғул шудан ба дуохониву оби қайтарма додан, фолбинӣ ва сиҳру ҷоду бо муштариёнашон дастгир намуданд. ин нафарон Қурбонова Хайригул Ҳокимовна, сокини 49-солаи деҳаи Кӯганголови ҷамоати деҳоти Сарвати Истиқлоли ноҳияи Кӯшониён, Эшназарова Зарина Илясовна, соли таваллудаш 1993, сокини ҷамоати деҳоти Тахти Сангин, деҳаи Роҳи Нави ноҳияи Қубодиён ва Исмонов Муҳаммадҷон Полодович, соли таваллудаш 1979, сокини шаҳри Кӯлоб. ин нафарон бо макру найрангҳои ба худ хос ба боварии шаҳрвандон даромада худро фаъолкушову табиб муаррифӣ намуданду дар асл ягон маълумоти динӣ надоранд. خلف برای چی؟ خلف با مقصود با کدوم مقصد شما گرفتین کردین؟ این قلفه برای کشش کردیم که مثلا درمی علامونا کارش کشیده شود. مگنیت برای چی؟ مگنیت برای گرمیه. گرم برای چی کردی؟ برای سوش کردیم. نالی اسب برای چی کردی؟ نالی اسب برای گرمیه. کی را گرمی کردی؟ این نمی‌دونم. ҳангоми аз назар гузаронии манзилҳои истиқоматии нафарон як қатор ашё ва предметҳое ки барои сеҳргариву фолбинӣ истифода мешаванд аз қабили сангу қулф, нали аспу карта, риштаву сӯзан, собуну шам, хоки қабристон, испанду расмҳои шаҳрвандон ва дигар ашёҳо дарёфту мусодира карда шуданд. бояд зикр кард ки ҳар нафаре ки дар рафтораш нишона аз ҷаҳолату хурофотпарастӣ ҷой дорад, он нафар аз зиндагии босаодат маҳрум хоҳад гашт. нисбати ин нафарони қонуншикан бо дастрасии моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол гардид.
кормандони шӯъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи нашъадори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҷараёни санҷиши ахбороти оперативӣ ҳолати қиморбозии гурӯҳи бо истифода аз бозиҳои компютеро ошкор намуда нисбати 10 нафар иштирокчии бозии саргармкунандаи бурнок ки байни ҳам қарордоди пулӣ баста ба бозии компютерии дота машғул буданд бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии таъсиррасонии ҳуқуқӣ татбиқ намуданд. ҳуқуқвайронкунандагон ки сокинони шаҳри хуҷанд мебошанд бо маслиҳати пешакӣ 5 нафарӣ дар ҳайати ду гурӯҳ дар нуқтаи бозиҳои компютерӣ ба шаҳрванд Ҷаббор Муродӣ тааллуқ дошта воқеъ дар маҳаллаи Чашмаи шаҳри Хуҷанд ба бозии дота машғул шуда ҳар кадом гурӯҳ 5000 сомониро ба марра гузоштааст. барои чи дар ҳамин иншооти шумо ягон маълумот нест ки инҷа бозии компютерхона ё саққухона аст шумо фаъолият мекунед. Ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда барои фаъолият ягон иҷозатнома доред? Акай боз фаъолият мекунед? ҳар бор компютер боз мекунем ошно кидид як рафта пуле ки дар марра буд тафриқ кардагитон чанд сум буд? 5000 боз мекунем ҷойроки ғум шуда. шаҳрванд Раҳимов Раҳимҷон Маҷидович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд бо ҷалби рафиқонаш тими худро таъсис дода дар бозии бурнок иштирок намудааст. гурӯҳи дигар бо роҳбарии Ҳотаму Фахриддин Содирович соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ба давраи қиморбозӣ бо усули замонавӣ ҳамроҳ шуданд. Ба фарзияи оперативӣ ҳама иштирокчиёни бозии компютериро бурди пулӣ сарҷам намудааст ва онҳо қаблан низ ба чунин бозиҳои саргармкунанда дар ҳамин нуқтаи бозиҳои компютерӣ машғул мешуданд. аз кай буд шумо ба ин мавзӯъ аз актимай шаб доред? ман 3 сол эси бозӣ мекунам. мо дота боз кардем 5 нафар дар командамо буд. мо дар минтақаи Чашма боз кардем. ин бозии шумо бурнок буд? дар хазина чӣ қадар маблағи пулӣ? гурӯҳи худам 5000 сомон буд. ӯ гурӯҳам бояд ҳам хелак бошад буд ва ӯ бурид. ҳолати ошкоршуда яке аз шаклҳои қиморбозӣ мебошад. вобаста ба хавфу хатари чунин бозиҳои бурноки пулакӣ таъкид кардан ба маврид аст ки ин гуна одатдоштагон қишри осебпазире мебошанд ки содир кардани кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ аз ҷониби онҳо эҳтимол дорад. ҷиҳати ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Хатлон чорабинҳои мақсаднок доир намуда истоданд. аз рафти чунин як санҷиши кормандони шӯъбаи мазкур гузориши навбатиро тамошо кунед. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дар ҳудуди роҳҳои маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар вазъи содиршавии ҳодисаҳои роҳу нақлиёт ташвишовар боқӣ мемонад. бештари ҳолати танбашавию садаманокии роҳу нақлиёт бо сабаби надонистани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ронандагони воситаҳои нақлиёти скутер, мототсикл, мотороллер, худравонакҳои барқӣ ва амсоли инҳо мебошад ки бо гузашти вақт бо афзун шудани ин гуна воситаҳои нақлиёт вазъият мураккаб мегардад. боиси ташвиш аст ки бархе аз волидайн бемасъулиятӣ ҳис намудаву бо харидории ин гуна воситаҳои ду ва сечарха мехоҳанд фарзандони ноболиғашонро хушҳол созанд ки дар пасманзари ин амалашон мутаассифона рух додани садамаҳои роҳу нақлиёт низ кам нест. аз ин роҳ кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бохтар зимни баргузории нақша чорабинии мақсаднокашон давоми 10 шабона рӯз 1146 ҳолати қоидавайронкунии ронандагонро ошкор сохтанд ки бештари ронандагони воситаҳои нақлиёти ду ва сечарха ҳолатро мураккаб гардонидаанд. бо назардошти чунин вазъ баҳри бехатарии ҳаракат дар роҳ ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои танбашавию садаманокӣ кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар назди терминалу кӯчаву хиёбонҳо бо табақаҳои гуногуни ҷомеа хоса ронандагон инчунин байни толибилмони муассисаҳои таълимии шаҳри Бохтар корҳои фаҳмондадиҳиро вобаста ба ҳолати ҷойдошта вусъат бахшиданд. даъват ба амал оварданд ки ҳар як иштирокчии роҳро лозим аст ҳатман ба қоидаҳои бехатарии ҳаракат дар роҳ эътибор дода бо дарки масъулиятшиносӣ эҳтиёткор бошанд. дар назар аст ки мин баъд низ аз ҷониби масъулони ниҳоди мазкур баргузории амалиёту корҳои таблиғотӣ вусъат меёбад.
бинандагони гиромӣ, расми нафароне ки ҳоло дар навор мебинед бо сабабҳои номаълум бедара гашта дар ҷустуҷӯ қарор доранд. Агар нисбати тақдири онҳо маълумоте дошта бошед, ба рақамҳои дар навор буда занг занед. раҳмонқул ҷуманов соли таваллудаш 1961 иstiqomatkунандаи ноҳияи кушонёни вилояти хатлон номбурда дорои бемории рӯҳӣ буда аз 7 сентябри соли 2025 бедарак аст. сомон ҳасанов соли таваллудаш 2001 иstiqomatkунандаи ноҳияи варзоб номбурда аз моҳи апрели соли 2023 бедарак аст. бо умеди тансиҳативу саодатмандии шумо тамошобинони гиромӣ, нашри ин лаҳзаи наи барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро анҷом мебахшем. То дидори дигар, хона ободу пирӯз бошед.